ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. Имрӯз 12 феврали соли 2025 навори хонаҳои душанбеҳои тамошо кунед. Агар аз дохили душанбе хона хар бошед, навора то охир тамошо кунед. ва баъдан барои реклама муроҷиат мекунем. Замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат, чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ бошад, дар WhatsApp рӯй кунед ё ки рафта худмон навораш мекунем. дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда метавонед дӯстон. имрӯза видеода ҳастай хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз дохили Душанбе, аз Варзоб, территорияи ноҳияи Шоҳмансур, ноҳияи Фирдавсӣ, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Хулас беҳтарин навор шид, фикр мекунем ки маъқули шумо мешава. хоб 10 дона хона ҳастай, то охир фақат тамошо кунед. Навора якта лайк монен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунед. Ман навора сар мекунам, шумо то охир тамошо кунед. Адресора бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. хонаи фурӯшӣ аввалин дӯстони азиз, тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб қарор дорад. тамошо мекунем ҷамоати Чорбоғ. хоб ин роҳай хонаи фурӯшӣ 2 этажа ҳами тараф мерава. навора тамошо кунед. ноҳияи Варзоб ҷамоати Чорбоғда қарор дорад дӯстон азиз. хоб масоҳати хона обши 10 сотик замин дора мега ва 2 дар хона кардагиай. хоб обши 120 метри квадратӣ хона ҳай дӯстон. хоб нархи хона 760 000 сомон. адресора бо диққат гӯшед нако. 2 этажа дар дарунаш 2 хонаи 4x4 кадагиай. обши хона 28 мега. аз пеши терминали Хуҷанд 1 километр мега то хонара. дар наздикиш 2 мактаб, 2 садик, ҷое ки ободаи баъдан ҳамунҷа садик мемонанд дӯстон. бо диққат гӯшед нако. хоб 2 садик, 2 мактаб, баня ва ҳоҷатхона ҷудо ҷудо, ҷои беҳтаринай барои склад карданам мега, ҷои зурай, ҷои ободай. алишам мешава, варианти алиши ба мошин ё ки ба квартира алишам карда мешавад дӯстон азиз. хоб занг бизанед, маслиҳат кунед ҳамроҳи соҳибмул. рақамҳои 4 та 1 ахираш ва дастӣ ё ки рақамҳои 96 ватсапи соҳибхонаҳай маълумоти пираша занг бизанед бигиред. ҳамин хона, ҳамин ҳолат, ҳамин састаяне савдо мешава бо нархи 760 000 сомонӣ. диё кунед чӣ хел кушоди зур, беҳтарин ҷо. маъқул боша занг зада бигиред дӯстон азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ. 2 ҳуҷрага масоҳати 5 сотих замин. нарха бинед 150 000 сомонӣ мега. акада срочна сум дар курай. баъд аз таксиҳои Хуҷанд пеш аз хоб баъд аз таксиҳои Хуҷанд пеш аз кӯли Душанбе, маҳаллаи Бакавули Нав, аз роҳи калон 1 километр то даруни хонара ҳаста мега. асфалт кардаги раҳш. маҳаллаи аҳолинишинӣ, маҳаллаи мақсад обод, мактаб дора, об свет дора, фавран фурӯхта мешавад. 2 подвал дора, ҳуҷҷатҳо ҳастай, 2 хона нопӯшонда, 5 сотик замин. занг бизанед дӯстон. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дуҳуҷрага масоҳати 2 сотиқ замин дӯстони азиз. хуб хонаи назди ҳавлигӣ барак кардагӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. 260 000 сомон нархи хона. 2 сотиқа 260 дӯстон нигоҳ кунед. мега ассалому алайкум. хона дар Дарёбод сари роҳ. ай роҳ 100 метр дур то хонара. 2 сотиқа дудархона ҳамроҳи верантош, дарвоза 4 тараф маҳкам, свет об 24 соата, маҳаллаи обод мега, мактаб, масҷид ҳамаш ҳастай. ҳуҷҷатако 100% ҳай. занг занен, ватсапда бинависен 9393 ахири рақамҳои ватсапшонай маълумоти пирра хоҳен агар бигирен. ина хона, мана хона, ина номер 260. чорум хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки дорои 1 сотиқ замин дорад, ҳамин ҳолат як сурат қадки қабулш кардем. дорои 3 ҳуҷра 1 сотиқ замин. Душанбе Кулписта мега 310 000 сомон. 3 хона, як ҳамом дора. хуб ошхона дорад, бо дегдонхона дорад. як ҳавзи 6 тоннага барои оббоз ҳастай запасной. хонара нав сохтагиай, ремонти замонавӣ кардагиай, ягон кас зиндагӣ намекуна. Кардагӣ нестай. хуб ягон хонаи сексия боша алиша мешавад. хона дар назди военни части 3502 мебошад. маълумоти пурра занг бизанед дӯстон. панҷумин хонаи фурӯшӣ имрӯзавон дӯстон азиз. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 4 ҳуҷра масоҳати 3 сотиқ замин. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида қарор дорад. 360 000 сомон нарх. хона дар Дарёбод, маҳаллаи Дарёбод, ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. хуб обши 10 ба 10 мега. анаки нигоҳ кунед. 4 дар хона, якташ баня. таги хона цели подвал. боз як вана ҳуҷҷатхона дар берун дора. ҳуҷҷато 100% ҳастай. шикатур карда истодиян. дани момент даруни хона боз чанд корҳои дигаршам мекунем мега. харидори конкретно занг бизанен 360 000 сомонӣ. маълумоти пурра занг бизанен ватсапшон 7096 ахири номерошай. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. қисмати квартираҳода мегзарем ака. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 3-ум этажа. дорои 28 метри квадратӣ. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе, территорияи Султони Кабирда қарор дорад. хона бо тамоми шароитош фурӯхта мешавад. аз ҷумла техпаспорт дора. 27/5 мақсад пашти 28 метри квадрат дар доми 7 этажа ки дар 3-ум этаж қарор дорад. хуб Султони Кабир лифтош кор мекуна. хона дар 3-ум этаж 360 000 сомонӣ мега. касоне ки харидори серьёзӣ ҳастен, рақамҳои 1096 ахири номерои ватсапи соҳибхонаҳай метонен занг бизанен. хуб навор маъқул шид ё ки нашид, ҳатман дар аму комментария фикротуна нависонда бимонед дӯстон. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. анаи квартира нигоҳ кунакда. дуҳуҷрага квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар 16-ум этаж, дорои 65 метри квадратӣ. цирк Душанбеда 345 000 сомонӣ. хуб котлован хест, полни пашти бардоштиянша. ҳами проектш ҳами хеле мешавад дӯстон азиз. назди циркда қарор дорад. дуҳуҷрагай 65 квадрат метра, неки 345 000 сомонӣ дар хуб дуҳуҷрагай 65 квадрата. маълумоти праша дӯстон занг мезанен, маслиҳат мекунен, мегирен. ин ҳами ҳолат кардагиай. фикр мекунам далши каси мегира, худаш мекуна ремонтоша, неки дома полни мебардорам баъдан. хулас маълумоти пура занг бизанен.
мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар якум этаж қарор дорад. Квартира худаш 4 этажа, чӣ ки дар видео дидестен. Якум этаж дорои 40 метри квадратӣ, кӯчаи Сомон 2, шаҳри Душанбе, 400,000 сомонӣ. 400 ҳамега муомилаи созам дорад. Чӣ хел мебинед ремонту фасони хушрӯи замонавӣ кардагиай. Кӯчаи Сомон 2, шаҳри Душанбе. хона дар пушти бозори Корвон қарор дорад. хона бо ҳамаи чизош фурӯхта мешавад. хулас сума метен ҳамин хел соҳибхона меброем мерава, зиндагиро сар мекунен. маълумоти пурра рақамҳои 9607 ватсап шунай занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. дӯстон азиз, хуб, қисмати аслии кори ҷая корай як дона лайк дар ами навори ирӯза мезанен. баъд ами агар шумо хонахар бошен ва хоҳем ки видеоҳои мо шумода рафтан бигира, дар ами канал подписатся кунен, ҳамун зангалаша висе кунен, баъд смс шумода мерава. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. будиқа гӯшенака. квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира дар 5 этаж, 40 метри квадратӣ, Душанбе, территория Сафина. оғози фурӯши хонаҳо дар бинои навсохтмон аз таҳкурсӣ ба қарз насия бефоиз дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ назди Сафина эълон мешавад. бино даҳошиёна хоҳад шуд. дар наздикии он мактаб, садик, беморхонаву дигар вуҷуд дорад. азиз, хуб, занг мезанен 165,000 хона бояд аз котлован бардошта шавад. мақсад ихелае ки дӯстон пешпардохт мекунен, можад байни 3 ё 4 солда арзонтар кардан хулас мегирен. дӯстон, маълумоти пурра занг занен. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира дар 4 этаж, дорои 50 метри квадратӣ, шаҳри Душанбе, Грав завода қарор дорад. дӯстон азиз, 350,000 сомон нархи квартираи духонагаи 50 квадрат метр ки ремонти фасони хуш дорад. хона дар Гравзавод, поёни Корвон, техпаспорт ҳаст. масоҳат 50 квадрат. хона дар 4 этаж, доми 4 этажа ба ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. айраҳи калон 500 метр. муомилаи созам карда мешавад. 350,000 сомонӣ. рақамҳои 8282 рақамҳои соҳибмулкай прямой занг бизанен, биген номероро аз канали Савдо ТВ гирифтем. хуб, дӯстон азиз, мақсад ҳамиқа хона буд. ҳамиқа рӯӣ кардан ёфтем, ҳамиқа хоҳиш кардем, ҳамаша ҳаракат кардем, навор кардем. айса бо далчи хонаҳотонро рӯӣ кунен, мо наворҳои баъдина реклама карда гузорем. анами як хонаи дигаи худтон тамошо кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, мо айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи Восе. як хонаро ма баҳри шумо навори зинда карда пешкаш мегардонам ки анами хонаи бордоро ноҳияи Восе, деҳаи Правда, номи пешнаш чия? Пешнаш Садлои Шариф. хона 6 сотиқ масоҳат дора айни ҳол. инҷода бо плюс як хонаи дигар, фундаментш рехтагия 1 метр баландӣ, дарози 6, паҳмиш боша 3 ба 30 бардор азиз. иҷода як 700 донаи дига смен блок ҳаста. мақсад ира ремонт мекунам гуфтан ки дига накарданаш. хулас 4 тараф чихе ки хонаро дидесен хитон баландтар кардаги, маҳкам кардаги. сараввал ма шумода нишон метам бардоро. хона обши 6 сотиқ замин дорад. бардоро иҷаш кухняй. мақсад медро иҷода хирокраг мепази. иҷа ҳамин хел. мегзарем ба дигар ҷо бардоро. ана иҷаш боша амборхона. амборхона. иҷода метавонед ки гандам ё ки орд чизе ки ҳаста мақсад мегзарем бардоро. анаи тарафш боша агар ана иҷода бардоро мақсад чакдонхона ҳастай. иҷа нонои очагӣ мепазен хитон. касе ки нарманд аст, нонои очагӣ. анаиш боша бардоро баня, яъне ки иҷа ҳамом. иҷаш ҳамомай. иҷа ҳамом шарт нест ҳамаша шомтем.
کسی که مقصد کنکریت خریدار باشه اگر بیای خودش با از نزدیک باشه میبینه. خیلی اوجاش حجت خانه میشه دوستان. اوجاش حجت خانه. حوالی نمیخیل. نمیخیل حوالیه. ماشما دهازی قسمتی درنی خانه را نشستی باشه ایشان تو میتونم رو کسی که می کانال در مقصد نو اومگی حتما مثلا لایک را میبینیم در کانال ابونه میشیم دوستان. مثل همین اگر شما هم که داشته باشین خانه ماشین زمین چیزی که هست میتونم که رفته از نزدیک خانه شما را نوار کن مردرو به طرف نباشین. کسی که از ناحیه واسه خانه خر هستن کامنتری ما را پر کردیم مردرو از شما میندور هستم. با قسمتی درنی خانه میگذاریم. فکر میکنیم که خانه حالاتش تا سرسنی خشته ارزنده میگذاریم. بسم الله الرحمن الرحیم. اینجاش قسمتی مهمانخانه دوستان عزیز. اینجا مهمانخانه. این خانمان 6 با 33 چقدر که دیدین خطان 6 با 33 خانه خاک سارانه یعنی میتونه که بدرین زندگی کنه. خانه تیارانه کنکریت نی پول در کره میگه از همین سبب فروختنیم. اگر پول در کره نبود نه فروختنش یعنی نمیخوای حالت خانه همین سسته همین گونه. حتما فکراتون بنویسین مردرو در کامنتاریا. به طرف نباشه نشوتی خانه. ایجاش باشه هنای طرف خانه میشتنی یعنی خانه میشتنی. اینجا در پیچکه هسته خیلی اینی حال سوید مردگه. دکومنت خانه بردار 100% دکومنت خانه 100% میگه مقصد نشد دکومنت عموما دیلتون دور نراه که اب من میکنه یعنی که فریم میکنه گفته دکومنت خانه سوزه. انایش باشه یک خانه دیگه اپشی 3 خانه. خانه اختون دسن ریمون داره سرید نیست هسته یعنی از ناحیه واسه باردارو از ناحیه واسه امجا تاکسی قربان شهید پراودا میگن نزدی تاکسی دوشنبه دسته مقصد میشنین تو در خونتون میارتون. دوستان با قسمتی کلیدور خانه میگذارم یعنی کلیدور درازیش 6 درازیش 6 پهمیش باشه 2.50 اینا بیرین یک مرتبه اگر ما شما در قسمتی بیرونی هاویره ایشو میتم این همه خیلی حالت خانه مخصص سنه قرار دارد اینی حال. نرخی خانه را بردارو نرخی خانه خیختون دیدین مساحتش کلانتر همه چیز چرا داره بردارو حمام داره حجت خانه داره بانیه همش هست یعنی نرخی خانه را 320,000 سومانی میگد. جای آباد حق همسایه همه گرد اطرافتن زندگی کردیسن. فکر میکنم که در نرخ خودش حالت خودش ارزنده او سویت هسته یعنی خیلی سویت هم بگوانی اگر بشوه نیکی او دارن نوعی واسه از جهتی آب منطقی نمیکشه بردارم. این بسیار در معلومه کسی که ای واسه باشه این رخ چون میدونه. دوستان نشد این خونه به طرف نباشه یعنی کنکریت نی خریدار میگه حتما زنگ بزنه باز بیین از نزدیک ببینین. بردارو در نزدیکی خونه یعنی که مکتب هم هست مقصد فرزندک شما عذاب نمیکشه خریبه میگه مکتب مسجد هم هست بیمارخانه او بالاتر در بردارو میتپونگ هم دارن. номерои ма барои реклама кардан мошин замин хона квартира чизе боша дар ватсап рӯи кунед реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен бардоре ки заминшон дар кораи дар комментариҳо менависен фақат дар ватсап нависонед навори байна эълонтон мекунем ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳоро монен максимални подписатсия кунед зиндаву сарбаланд бошед.